эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳури тоҷикистон иттилоъ дод ки феълан барои рушди соҳаи энергетика татбиқи 12 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 16 миллиард сомонӣ идома дорад. раис ҷумҳури тоҷикистон дирӯз зимни суханронӣ дар неругоҳи барқӣ-обӣ Роғун изҳор дошт ки дар доираи ин лоиҳаҳои сармоягузорӣ то ба имрӯз 7 миллиарду 600 миллион сомонӣ аз худ гардидааст. эмомалӣ раҳмон тавзеҳ дод ки дар баробари бунёди иншооти нави энергетикӣ таҷдиду барқарорсозии неругоҳи амалкунанда низ бо суръат пешрафта истодааст. раис ҷумҳур таъкид намуд ки рушди соҳаи энергетика ба тараққиёти муназзами иқтисодии Тоҷикистон, хусусан дар самти татбиқи ҳадафи 4 миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар нақши калидӣ мебозад. дар ҳамин ҳол бо вуҷуди сармоягузориҳо ва ҳар сол боло бурдани қимати барқ, ширкати монополистии ин соҳа барқи тоҷик ба ботлоқи бештари қарзҳо фурӯ меравад. то имрӯз қарзи ин ширкат аз марзи 25 миллиард сомонӣ ё 2,5 миллиард доллар убур кардааст. эмомалӣ раҳмон изҳори боварӣ намуд ки дар ояндаи наздик Тоҷикистон ба давлати пешрафта мубаддал хоҳад шуд.